برادرای عزیز، نفرایی که تماشا میکنیم نشاط جوی کار استوکا کردم реклама кардам бародаро омадан кор кардан неми рӯз мара занг наки бародар даҳам рӯза сума гирифтем чинон дора мақсад биё мақсад ма гуфта ваъда кардам ки рӯзи даҳам рӯз ман миём бо бачаро сёмка мекунам коршона ҳозир бо хечон айдани хечон фаҳмед чӣ хел кора мега ҳамин чӣ кора чӣ хели одам дар кора бисёр назарабоч дар кора ҷои хоб дора ҳамаша ин бародармон поли мефаҳматон хатан гӯш кунем. Салом алейкум бародаро, иҷа ягон суан френесай мақсад мо аямиҷа омадем дар рӯза кардем мақсад 10 рӯз шид сума гирифтем 2 рӯзе кор кардем аванс мондан 3-4 рӯзе кор кардем аванс мондан набо кор кардем се мақсад оили гирифте се мақсад иҷа фақат усо дар кора малиярчик ҳами шпаклёвчик плитник мақсад шкатуршик кадоме хоҳишманда набира ҳамҷа кора и прораб марда ки зурай мақсад муҳаммад ҳама вақт дастгирӣ мекуна бо иҷа ганият нест мақсад ба хоҳиш шуда не ки ҳамон сумта ҳалол кор намегирида чӣ хели одамо фаҳмидем мақсад чӣ хели одам дар кори бародарои азиз мақсад назаррабоч бисёр савол медем назаррабоч намегирам усто мегирам ҷои хобам надора бародаро ҳаматон хоҳиш бисёр савола медем ки ака назаррабочи мегирен ака ҷои хоб дорен не надора ҷои хоб каси дар шаҳри москваи бародарои азиз фақат метавонем сар соати 9 то соати 6 кор мекунем 1 соат бедора мақсад абед мекунем рӯзе бузург бухадоя рӯзе бузург бифурашон саднои нафурашон кор мекунанд мақсад хоҳишманда мақсад касое ки мехоҳед марҳамат бародарои азиз инҷа номер мебуред номери ватсап занг бизанед ё ки дарам хучи кунед лен бародаро акай муҳаммад амиҷа миён қабултон мекунам аз бохай хидм камтара кор мекунам бародарои азиз ина хидмам кор дромадагӣ шуда кори магазин ва бас кардагиём ина кор дромадагиём бош азир накунам просто шӯхӣ буд бародарои азиз гуфтаниён ҳастанд ки касое ки мақсад устои фақат усто дар кори ҳами стройка ям ако ҳама ҷаме шоҳидам мақсад биёед кор кунед мақсад сумтона бигиред меҳнат мекунед сумта мегиред барои бародаро дар номерои поёнбудагӣ дар ватсапам занг бизанед ё ки бинависем ҳатман ҷавоб медиҳам нахимам кор омадагим кор мекунам баробартон манам мебинед шпаклёвка шкатур брусчатка ҳам хеле коро бародари азиз худованд ҳаматон нигоҳбон боша салом алейкум ина бинемиш брусчатка ина миёяд шпаклёвкаш намиёяд шкатурша намихелакет мака намефаҳмука шумо ёд мекунед мара мақсад ёд метехтон салом алейкум бародари азиз ин ҳамон дом омадам бо ина ҳамҷа мақсад гап зан ҳамрӯз даҳам рӯз шид ана бачаҳо хай гап зан диден ана нашоти ҳами кор сумшон ҳамрӯз даҳам рӯз буд гирифтан бародари азиз ҷои хоб гуфта будам ҷои хоб дора общежит не ки документ ҳатман документ регистрация дар патент ки дар общежит мақсад шуморо чӣ мекунанд менависанд ки мақсад ҳами хел дар ҳами қарибиш общежита ҷои хоб дора бародарои азиз марҳамат ина номерои поёнбудагида мақсад ҳаракат мекунӣ кор мекунӣ иҷа мақсад ганият неста ягон корро маҷбур намекунӣ ҳеҷ ка маҷбур намекунад ҳам кор мекунӣ ки ҳам мақсад ҳам 3000 мегирӣ ҳалол шавад не ки икунҷ бидаи баҷо шавӣ икунҷ бидаи баҷо шавӣ мақсад як кори мекунӣ ки ҳамун 3000 ҳалол шавад тамом ягон кас нест ай соати 9 то соати 6 бародари азиз 1 соат абетай марҳамат каси устои марҳамат бародари азиз нами бародармо фаҳмонда омадам фаҳмонда чӣ хели усто дар кора касе ҳасти марҳамат номери поёнбудагида ё ки на инстаграмда занг бизанем бинависем алоқа мекунем бо дар суҳбатем ина ҳамун ҷои кор ин акай муҳаммадай ина куртака буд акай инам акай муҳаммадай мақсад ҳамҷа прорабай ҳамаи бародаро ҳамҷадан мақсад омадаи амрӯз сумшона гирифтан ба масасари баланд худованд ҳаматон нигоҳбон боша касе мақсад хоҳишманди ҷои корен марҳамат бародари азиз ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ